салом алайкум бародарову хоҳаро, хуш омадед ба канали ман. Ман имрӯз ба шумо дар бораи ба YouTube ҷойгиркунии видео сухан хоҳам гуфт. Ба канал обуна шавед ва мо оғоз мекунем. Хулас, мо дар YouTube қарор дорем. Дар ин ҷо плюс аст. Вақте ки мо инро пахш мекунем, ба мо создать шортс, загрузить видео, начать трансляцию ва опубликовать запись гуфтагӣ, яъне ки кнопкаҳо доступни мешаванд. Создать шортс, ин шортс месозед, загрузить видео мемонед ва опубликовать запись, ин яъне ки ҳамин запис мегузоред. Ин муҳимтараш барои каналҳои нав оғоз карда создать шортс кати загрузить видео мебошад. Начать трансляцию, ин баъд 1000 та подписчик, 2000 та подписчик баъд оғоз намудан, яъне ки дурусттар мебошад. Хай ман ҳозир мехоҳам ки видео гузорам, загрузить видеоро пахш мекунем ва дар ин ҷо видеоҳои мо яъне ки пайдо мешаванд. Видеое ки мехоҳед шумо яъне ки партоед ба ҳамаи YouTube каналатон интихоб мекунед. баъд аз ин, аз ки он ки ин шортс аст, дар он ҷо редактировать карда мешавад, яъне ки видеоро дигаргун карда мешавад. Хулас, инро бинед. Добавить название аст дар ҳамин болояш. Мо ба ин ҷо бояд ки мазмуни мухтасари видеоямонро нависем. Мисол, ин видеои ман дар бораи ояндаи замин яъне ки гап зада мешавад, ё ки ман мехоҳам ки ҳамин видеое ки ҳоло дида истодаед тарзи инро бинед, чӣ хел название интихоб мекунем. Мо бояд ки мухтасар фаҳмонем ки шахсе ки ҳамин название видеоямонро мебинад, мехонад, ӯ фаҳмад ки видеои мо дар бораи чӣ мебошад. Агар шумо инро добавить накарда загрузит кунед, агар ҳамин санаи имрӯзаро мегузорад, ин на он қадар хуб мебошад. Мисол, инро бинед. Ман ҳамин видеое ки шумо тамошо карда истодаед, чунин номгузорӣ мекунам. Тарзи дурусти видео гузоштан ба YouTube ки он ба шумо миллионҳо просмотр меорад. Хулас, инро бинед. Дар ин ҷо ман мухтасар дар бораи ҳамин видео гап задам. Хай чӣ қадар то ҳамин 60 то ҳарф мондан неки дурусттар мебошад. Дар ин ҷо танҳо 100 то ҳарф навиштан мумкин аст, аммо 60 тояшро интихоб кунед беҳтар мебошад. ғайр аз ин, барои шортс мо метавонем ки дар номаш, яъне ки названиеш хештег гузорем. Хештегаш ҳамин решоткаро мемонед, ягон калима менависед. Дар бораи блогерам хай инро гузоред, танҳо ба шортс, ба видеотон нағзиш нагузоред. Дар поинаш бошад доступ аст. Инро бинед. Вақте ки мо онро пахш мекунем, дар ин ҷо открытый доступ по ссилке ва ограниченный доступ мавҷуд аст. Мо бояд ки ҳатман открытый доступро интихоб кунем. Ограниченный доступро вақте ки шумо интихоб мекунед, ҳамин сеюмашро, видеотонро ҳеҷ кас дида наметавонад. Доступ ба ссилкаро интихоб кунед. Онҳое ки шумо ҳамин ссилкаро ба онҳо мепартоед, танҳо онҳо дида метавонанд ва шумо дида метавонед. Ва открытый доступ бошад, ҳама дида метавонад. Ҳамин агар шумо открытый доступро интихоб кунед, метавонад ки видеои шумо ба рекомендация ғалтад. Запланированная публикация ҳаст. Вақте ки мо онро пахш мекунем, инҷоро бинед. Имрӯз 16 апрел аст ва дар 17 апрел, мисол мо инро агар пахш кунем мана ҳаминҷоро, 17 апрел, яъне ки дар оянда видеоҳоморо мо гузошта метавонем. Мисол, рӯзи якшанбе ман 10 та видео вай кардам, видео гирифтам. Мехоҳам ки ҳар рӯз яктоги видео ба каналам партоям. ман ҳар рӯз ба каналам намедароям. танҳо инро бинед. Имрӯз 16 бошад, 17-ро интихоб мекунам. соате ки дар ҳамон соат пахта мешавад, ҳамон видеоам мегузорам. тамом, яъне ки загрузит мекунам ва ҳамон видеоям ҳоло бошад загрузит мешавад ва ҳамон датае ки ман интихоб кардам, ҳамон рӯзе ки ман интихоб кардам, ҳамон рӯз мегузарад. фаҳмон? хай ба ман ҳозир ин чиз лозим нест. Мисол, открытый доступро ҳамто пахш мекунам. адо местоположение ин на он қадар муҳим аст. Укажите аудитория, ҳаминро мегӯям ки агар шумо видео для детейро интихоб кунед, дар укажите аудиторию ва амин ба видео шумо комментарий нависта намешавад, видео шумо ба рекомендация афтиданаш яъне ки шансаш кам мешавад. Видео не для детей кунед беҳтар аст, вале нағзиш онро интихоб накунед. Тамоман зер накунед, пахш накунед, уже адо дига интихоб карда намешавад ягон таашро. Хулас, инро бинед. Видео по темеро ҳам
ба фикрам интихоб накунед барои он ки дар ин ҷо развитияти свои канал гуфтагӣ. Хай инро ҳам интихоб накунед. Дигараш бошад ин комментарий мебошад дӯстон. Комментарий обязательно включит кунед, барои ин ки агар шумо выключит кунед, видеотонро дигар касо яъне ки комментировать карда наметавонанд ва видеотон пеш нахоҳад рафт. Хулас загрузидро пахш мекунем. дар ин ҷо вақте ки мо ба охирон ҳамин пункти чӣ мегӯяд ҳамин YouTube дохил мешавем. ҳозир инро бинед, загрузка шудааст. мана дар поёнаш ваши видео ҳаст, онро пахш мекунем ва видеоҳое ки мо ҳамон видеоро яъне ки ба YouTube загрузид кардагӣ будем, пафтагӣ будем, ҳамоҳо мебароянд. мисол анами видеои настройки YouTube ки ман дина пафтагӣ будам, дар ҳамин ҷо 3 нуқта аст, онро пахш мекунем дар читаш. дар ин ҷо изменить ҳаст. Вақте ки мо онро пахш мекунем, мо метавонем ки ҳамин ному описаниё ҳамин чизҳояшро яъне ки видеоямонро дигар кунем. Инро бинед. Метавонем ки вақте дар ҳамин ҷо болояш, дар расма болош мана вақте ки мо ҳаминҷо плюс якта изображение плюс аст, вақте ки онро пахш мекунем, мо метавонем ки ба видеомо расм гузорем. Вақте ки шумо видеои охиронамро бинед, дар он ҷо ман гуфтагӣ дар бораи подтвердид кардани номери телефон, ҳамин измениташро яъне ки пахш мекунед, дар ҳамин ҷо кнопка изменит аст, расме ки шумо ба ҳамин видеотон сохтагиед мемонед. дар ин ҷо номашро дигар карда мешавад. Гуфтани описание бародаро ҳамин муҳим аст, дар бораи видеотон менависед. дар поёнаш бошад ҳамин решотка гузошта калимаҳоро менависед. дар бораи YouTube ман ин видео мебошад ва ман ҳамин хэштег мегӯяд инро. ман ва решотка монда YouTube, хэштеги дарси YouTube, дарс, хэштеги мактаб, хэштеги исфара душанбе ва ғайраҳоро гузоштам. хай дар ин ҷо местоположение на он қадар муҳим мебошад. ғайр аз ин добавить плейлист аст. агар шумо плейлист дошта бошед, ба он ҷо добавить мекунед. ман ҳоло плейлист сохтагӣ нестиам. дар видеои дигар онро сохтанашро ба шумо меомӯзонам. теги бошад дӯстони азиз, чизи муҳимтарин ба фикри ман дар ҳамин видео мебошад. инро бинед. агар шумо тегро добавить кунед ба видеотон, яъне ки видео шумо ба рекомендатсия ғалтиданаш ва ба поиск ғалтиданаш шансаш бисёртар мешавад. мисол дар бораи видеои ман дар бораи настройки YouTube канал мебошад. инро бинед. ман дарси блогерӣ, исфаракул, канчил гази Тоҷикистон, дарс, мактаб, омӯзиши блогерӣ дар YouTube ва ғайраҳоро навиштам. ба ин ҷо метавонам ки настройки YouTube канал нависам. инро бинед. настройки YouTube канал. шит ҳаминро вақте ки шумо ҳамин интерро пахш мекунед ба веятон, ба тегитон, теги нав давайт карда мешавад. ин чизро обязательно нависед. сохранен мекунем ва барои редактировать кардани ҳамин чиз, анами хел чиз ҳаст дар YouTube Nevo, дар ҳамин творческий студия YouTube мегӯянд як барнома ҳаст. ба Play Market дохил шуда ҳамин чизро нависед, творческий студия YouTube нависед. дар он ҷо мобилная версияш мебарояд. ҳаминро яъне ки ба телефонтон скачат мекунеду дохил шуда истода. дар ҳамин ҷо видеотонро яъне ки дигаргун сохта метавонед. инро бинед. мисол медароем. хай дар ин ҷо аналитикаш ҳаст, комментарийро дида мешавад ва ғайраҳо. ман ба аккаунти дигарам мегузарам. хай хулас бародаро, ҳамин чизро ҳам скачат кунед ба телефонатон. ин барномаи хеле лозимӣ барои блогерони YouTube аст. ғайр аз ин, то он ки ба ҳамон аккаунтам гузашта ба шумо нишон медиҳам. шумо ҳамин дароед видеоҳои манро тамошо кунед. дар он ҷо ман ба шумо дар бораи ҳамин блогерӣ сухан гуфта истодаам. охирон видеоам дар бораи настройки канали YouTube аст ва он ба ҳамаи каналҳо яъне ки чӣ аст, лозимӣ аст. инро бинед. вақте ки мо дар ин ҷо главне аст, дар ин ҷо подписчикотона дар бораи ҳамон видеотон комментариятон главни чизҳо мебаёяд. мана подписчико просмотро дар ин ҷо дар бораи ҳамин видеоҳо то мебарад сети охиронаш. контентро вақте ки интихоб мекунем, дар ин ҷо бошад ҳамин видеоҳо мо шорсо хайли дигар чизҳо мо мебарояд плейлист. аналитикаро интихоб кунем. дар ҳамин ҷо
дар бораи ҳамин соатҳои вайкардагӣ мо чандто просмотр гирифтагӣ аст гуфта мешавад. Инро бинед. Контент ба якта мегардонем. Видеои манро 18 маротиба ҳамин се видеое ки гирифтагиянд 18 маротиба дар 28 рӯз ба одамон нишон додагиянд. танҳо 6 нафар дидагӣ будааст. хай ба фикрам дар Тоҷикистон он қадар ҳамин видеое ки ман темае ки гирифта истодам машҳур нест. Барои ҳамин дӯстон ба дӯстонатон ҳамин видеоамро равона кунед, ба онҳое ки шавқу завқи бисёр барои блогерӣ доранд равона кунед. хай хулас инро бинед. Ба контент дохил мешавем, видеомонро пахш мекунем ва дар инҷо бошад ҳази расми қаламча мебурояд. мана расми қаламча дар ҳамин болояш аст. онро пахш мекунем. вақте ки пахш мекунем ҳамон настройке ки дар YouTube буд ба ҳамин ҷо ҳам мебарояд. мана чизе ки шумо дидагӣ будед дар YouTube камтар бисёртар ба фикрам карда шудагӣ аст. ҳамин чизе ки дар YouTube ҳоло дидагӣ будед ҳамин чиз дар ҳамин ҷо ҳам мавҷуд аст. агар YouTube шумо ёфта натонистед ҳамин творческий студияро гиред. ин хеле чизи беҳтарин мебошад. дар ин ҷо аналитикаро дида мешавад. ғайр аз ин ҳамин монетизатсияро дида мешавад. хай хулас ҳамаи чизро дида мешавад. гӯем ҳам мешавад. барномаро насб кунед дӯстон. ман дар бораи ҳамин видео пафтан гап задам. гуфтан лозим аст ки видеотон бояд ки аз 3 то 10-15 минут бошад дӯстон. ҳаминро ба назар гиред. барои ин ки видеоҳои ҳамин кам буда чӣ мегӯяд минуташ кам буда 1 минут 2 минут буда чӣ мегӯяд ҳамин ба рекомендатсия ғалтиданаш он қадар яъне ки шансаш кам аст чем видеое ки 10 минут 12 минут дарозӣ дорад. хай хулас дӯстон ҳамин буд видеои ман. обязательно ба канал обуна шавед. ба ман ҳамин подпискаи шумо дар кор нест. ман просто мехоҳам ки ҳамин видеоҳо пеш раванду бисёртар одам дар бораи ҳамин блогерӣ дар YouTube донад, омӯзад ва блогингро дар Тоҷикистон пеш барад. хай хулас дӯстон хуш омадед ба канали ман. ба ҳама хайр, согъу саломат бошед. дар паноҳи Аллоҳ бошед.